ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошини Савдо. Ҳама кас аз созаи хубем бародаро як бор дигар хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза гап мезанем дар бораи 13 мошини фурӯшӣ аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Мошинои аҷоиб бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, лайк гузориро фаромӯш накун ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай, ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Марҳамат барои дастгиротон, барои лайкотон зинда ва сарбаланд бошен. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависем бародаро ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс имрӯза дар рӯи экрани шумо меброяд. навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ ҳастай Daewoo Leganze соли барори 1997 мотор 1.8 сӯзишворӣ бошад, бензин, газай бародаро, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, гуфтаи 100% камбудӣ нест, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтаи 10,000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 66,000 рубл мешавад. харидор ани боша гуфтаи марҳамат занг занен. варианти алишир ҳам ҳастай, гуфтаи марҳамат дошта бошен, вариантҳо пешниҳод кунен. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фурӯшӣ ҳастай Daewoo Lanos соли барори 1997 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад, газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш як сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Ҳисор ва нархша бошад гуфтаи 15,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 99,000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи муомила дорад, камтар арзон мекунем шаб. фақат харидори аниқ занг зана. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай Mercedes-Benz V201 соли барори 1992 объем мотор бошад 2.0 литр сӯзишворӣ бошад, газа, бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш транзитай балоношнавай, мотор д объем нисечкай, таи дарои пеш электропакет дора. хулоса мошин тайёра, фақат мешини ҳайш мекунӣ, срочна сум дар кора фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтаи 28,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 186,000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, фақат харидори аниқ занг зана, илтимос карда ки беҳуда занг назанед. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯшӣ ҳастай Chevrolet Lacetti соли барори 2008 сол, мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад, бензин, газ, коробкаш механика. мошин зурай мега ҳамаи ҷош кор мекунад, срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат ва нархша боша гуфтаи 33,000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 219,000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. канали моро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошино бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши шумо харидорон мекунем. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай Mercedes-Benz C-Class соли барори 1994 мотор 1.8 литр сӯзишворӣ боша, бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештара нависондагӣ нест, ай соҳибаш срочна сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳристон бародаро ва нархша боша гуфтаи 27,000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 179,000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтаи муомила дорад, бо арзон мешавад. алиш ҳам мешавад гуфтаи вариантҳо дошта бошен, пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Vectra B соли барори 1996 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша, бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, гуфтаи фавран фурӯхта мешавад. маълумоти иловагира нависондагӣ нест, айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт ва нархша боша гуфтаи 28,000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 186,000 рубл. харидор аниқ боша гуфтаи камтар муомила дора, арзонам мекунем ша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra
F соли барориш 1995 кузуфи универсал мотори 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мегӯяд срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 27000 сомон ки бо рубли ҳозира гардонем 179000 рубл мешавад харидор аниқ боша гуфта биёин ай пеш маслиҳат мекунем арзон мешавад барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшаста ваз 2114 соли барориш 2010 сол мотор 1.7 литр сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора як сола тонировка дора фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 35000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 232000 рубл мешавад харидор аниқ боша гуфта бо камтар муомилат дора фақат харидорои аниқ занг мезанед каси харидори аниқ гуфта марҳамат устода биги биёр ай пеш маслиҳат мекунем барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшаста Opel Astra F соли барориш 1997 кузуфи хетчбек мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ки соҳибаш тонировка як сола ҳастай фавран фурӯхта мешавад мошин айни ҳол дар шаҳри Бохтар қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 34000 сомон ки бо рубли ҳозира гардонем 226000 рубл мешавад харидор аниқ боша гуфта бо муомила дора арзона мекунем ша барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшаста Daiwa Nexia соли барориш 1996 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошинча мега састаниш нормалия мегири фақат ҳайш мекунӣ моторош навай 4 балони нав дора документҳои солонаш ҳастай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 10000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 66000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшаста Opel Astra J соли барориш 1999 мотор 1.6 литр кузуфи хетчбек сӯзишворӣ боша газу бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад баъди вагон якум дастай мошин срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 38000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 252000 рубл мешавад харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем бо муомилат дора барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшаста Nissan Maxima соли барориш 2000 сол объем мотор боша 2.0 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештар нависондагӣ нест айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 35000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 232000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед бисёр бад арзон намекунем ша марҳамат барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва мегзарем ба эълони 13 Opel Astra F соли барориш 1994 кузуфи седан мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештара нависондагӣ нест айни ҳол мошин қарор дорад бародаро дар шаҳри Кӯлоб ва нархша боша гуфтеса 25000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 166000 рубл мешавад харидор аниқ боша гуфта муомила дора бо арзона мекунем ша барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳарвақта ба анҷом мерасад раҳмат ки навора то охира тамошо кардем зинда ва сарбаланд бошен бародарон дастгириро фаромӯш накунед мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен худтон эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яки мо ба шумо бошад хайр.